ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг оиди ҷангвари бебохти вазни худ Умар Нурмагомедов фикрҳояшро баён кард. оиди Умар чӣ фикр дорам? ӯ қоби ҷавон ва ҷангвари боистеъдод аст. дар гирду атрофи ӯ хайпи хеле калон аст. аммо ман фикр мекунам ки любой гӯштингири амрикоӣ ӯро манъ карда метавонад. ӯ бақувват аст, боистеъдод аст ва ӯ бешубҳа дар оянда чемпион шуда метавонад, ба монанди амакбачааш Ҳабиб Нурмагомедов. аммо ҳозир тахт шоҳ дорад ва ин шоҳ маем, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедов рекорди бебоғ 15-0 дорад ва ӯ дар UFC аллакай 3 муҳориба гузарондааст. дар 2 тоаш бо тариқи усул ва дар 1 тои дигараш бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. топови ҷангвари тоҷик Луиқ Раҷабов ва ҷангвари пешинаи UFC Кевин Ли, ки ҳозир дар ташкилоти Eagle FC баромад мекунад, шаби гузашта якҷоя тамрин гузаронданд ва Луиқ дар саҳифаи инстаграми худ акси худро якҷоя бо Кевин Ли гузошта чунин навишт: имрӯз мо спарринги хуб дар гӯштин гузарондем. акнун мо рақиби якдигар нестем, навиштааст Раҷабов. хотиррасон мекунем ки ташкилоти Eagle FC мехостанд ки муҳориба байни Луиқ Раҷабов ва Кевин Лиро ташкил кунанд. оиди ин чиз роҳбари ташкилот Ҳабиб Нурмагомедов гуфта буд. аммо баъди якчанд муддат ташкилоти Eagle FC хабар доданд ки ин муҳориба баргузор намегардад ва сабабашро нагуфтанд. акнун чӣ хеле ки мебинем Луиқ ва Кевин рафиқ шуданд ва ин муҳориба аниқ баргузор намегардад. бояд гуфт ки якчанд муддат пеш маълум шуд ки Кевин Ли дини исломро қабул карда мусалмон шудааст ва бо ҳамроҳии Нурулло Алиев ва дигар ҷангварҳои UFC ба намози ҷумъа рафта буданд. оиди ин чиз мо навор карда будем. агар ба шумо шавқовар боша, ҳозир дар кунҷи рости экран мебарояд. дар омада тамошо кунед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта байни Ислам Махачев ва Майкл Чендлер муноқиша дар сомонаҳои иҷтимоӣ шуд. аввал Чендлер дастоварҳои исламро пас зад ва баъд Махачев ба ӯ ҷавоб дод: нисбати ислам ягон чизи шахсӣ надорам, аммо одамон мегӯянд ки ӯ бениҳоят хуб менамояд ва баъзе вақт ба назар чунин мерасад гӯё ки ӯро шикаста намешавад. аммо дар ҳақиқат ӯ бо ягон рақиби сахт ҷангидагӣ нест ва ин чиз рост аст. ӯ 14-ум рақами рейтингро шикаст дод ва баъд Дэн Хукерро, ки ҳамон лаҳза 3 мағлубияти пайдарҳам дошт, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон Махачев дар ҷавоб ба Чендлер чунин суханҳо навишт: ха 2 ғалабаи ту дар UFC, ин ғалаба зидди Хукер ки баъди мағлубият баромада буд ва Тони Фергюсон ки 5 мағлубияти пайдарҳам дошт. илтимос даҳонатро пӯш ва дар навбат ист, навиштааст Махачев. дӯстон, фикр мекунем ки муноқишаи онҳо боз идома дорад. масалан, агар ки Ислам Оливейраро шикаст диҳад, а Чендлер Падьеро шикаст диҳад, пас онҳо метавонанд ки барои камарбанд зидди якдигар муҳориба гузаронанд. ё ин ки агар ки ҳам Ислам ва ҳам Чендлер шикаст хӯранд, пас дар ин ҳолат ҳам муҳорибаи онҳоро ташкил карда мешавад. умуман дӯстон, барои UFC боз як муҳорибаи шавқовари дигар пайдо шуд. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро зидди Чарлз Оливейра рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 мегузаронад. а Майкл Чендлер боша муҳорибаи навбатии худро рӯзи 13 ноябр зидди Дастин Порье дар турнири UFC 281 мегузаронад. ба фикри шумо дӯстон, агар ки ин ду ҷангвар дар октагон вохӯранд, ки ғолиб шуда метавонад? Ислам ё ин ки Чендлер? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то бо зид хонободу сарбаланд бошен.